Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадед ба шабакаи мо, яъне шабакаи Қадамшо Исоев. Ман бошам бо шумо Қадамшо. Ногуфта намонад, барои пешрафти шабака ҳатман лайк монед ва обуна шавед. Обуна шидагӣ набошед, то ки дигар наворҳои моро аз даст надиҳед. Марҳамат, бо диққат гӯш кунед, фикр ақидаи худтона дар комментария бинависед. Қисса чунин аст. Писарам занамро аз ман рабуд. Ману ҳамсарам пас аз 3 соли ишқварзию вохӯриҳо бо ҳам издивоҷ кардем. Пас аз тӯям ҳам аз дидори якдигар сер нашудем. Атрофиён ба зиндагии хушбахтонаи мо ба ҳавас менигаристанд. Занам гирди ман парвона буду то кор рафтанам дар замин наменишаст. Маро бо бусаи гарм ба кор гусел карда, то омаданам даҳҳо паёмакҳои меҳролуд равона мекард, чунки дар қадди ӯ фарзанд пайдо шуд. Шодии моро дунё намебурд. Пас аз гузаштани муҳлати муайян занам писарчаи малеҳдидоре ба дунё овард, вале бо таваллуди кӯдак ман дар ҷои дуюм гузаштам. Акнун писаракмон 6 моҳа шудаасту ҳамсарам ҳама меҳру муҳаббаташро ба ӯ мебахшад. Ба ман мисли пешина меҳрубон ва дар гирдам парвона нест. Модарам мегӯяд, ки ҳама занҳо чунинанд. Наход гапи ӯ рост бошад. Як шунавандаи ҳамешагии шумо, Бобохон, сокини ноҳияи Фархор. Миннатдорем, ки қиссаро то охирша гӯш кардем. Фикри худтонро дар комментария бинависен, яъне ки зани ҳамин мард хато мекунад, шавҳарша меҳрубонӣ намекунад, ё ин ки модараш дуруст мега. Раҳмат барои дастгириётон, ки наворҳои моро то охирша тамошо мекунен. Як чи ногуфта намонад, ки бисёри яъне ки мухлисои ҳамин канал дар комментария менависанд, ки хондаи соз наметавонӣ, хондана ёд гир. Бори дигар бахшиш мепурсам ай ҳамаи шумо, ки яъне сабте ки мо мекунем, ҳамаш адабӣ, яъне ки китобие. Ман ҳамеша гуфтугӯ мекунам ба забони халқӣ, ба забони яъне ки давлатӣ бигем мешавад, ба забоне ки ҳама гап мезанад. Вақте ки ман китобиро мехонам, забоном туғрӣ намегирад. Бахшиши зиёд бори дигар, кадоме хафа мешавад, бори дигар бахшиш. Дам ба дам оҳе бадаҳад, аз дил барорум, очаҷон. Дам ба дам оҳе бадаҳад, аз дил барорум, очаҷон. Оча доранд дигарон, оча надорум, очаҷон. Оча доранд дигарон, оча надорум, очаҷон. Оли ман дар хоки пои оча зорум, очаҷон. Оли ман дар хоки пои оча зорум, очаҷон. Зинда буди, очаҷон, қадри тура нашнохтум. Зинда буди, очаҷон, қадри тура нашнохтуме. Сад пушаймону, магар боре қавоқ андохтум. Дер фаҳмидум, ки ча қуввати дил будаӣ. Дер фаҳмидум, ки ча қуввати дил будаӣ. Зиндагию бандагӣ бе оча мушкил будаӣ. Оҳ, зиндагию бандагӣ бе оча мушкил будаӣ. Бори дигару бару бо очаҷон мегаштуме. Бори дигару бару бо очаҷон мегаштуме. Тори сар мекардуму гирди ҷаҳон мегаштуме. Тори сар мекардуму гирди ҷаҳон мегаштуме. Давлату маслаҳат рафт, ҳаргиз намеёбам ӯро. Давлату маслаҳат рафт, ҳаргиз намеёбам ӯро. То қиёмат дар ғами оча месӯзад ҷигар. То Оча месӯзад ҷигар, то қиёмат дар ғами оча месӯзад ҷигар. Як қарсак шава.